дар зиндагӣ набояд ба касе бовар кард. марде ки як духтаро фиреб мекунад бояд айнан ҳамин рафторро дар яке аз наздикони худ интизор бошад. чӯ болои сарамон яке ҳаст ки ҳеҷ амали бадеро беҷавоб нахоҳад монд. тарона бахшида мешавад ба зиндагиву эҳсоси нокомӣ хатиҷа ном духтаре зебоӣ. воқеан шинохти одамон хеле мушкил аст. аз ин ро набояд ба қавлу қасами касе бовар кард. ибтидо хатича аз замони кӯдакии худ аз ранҷҳову азобу ноумедиҳои худ бароям қисса кард. аз рӯзҳое ки ҳеҷ аз орзуҳои худро натавонист амалӣ кунад. мо дар оила ҳамагӣ 3 фарзандем ва ман бошам фарзанди калонии оилаамон будам. ман то синни 9 солагӣ дар хонаи бибиву бобоям зери тарбияи онҳо камолот меёфтам. чӯ падару модарам бо хоҳару додарам барои кор ба Русия рафта буданд ва баъди 9 солагӣ онҳо маро низ бо худ ба он ҷо бурданд. шароитамон хуб набуд, бинобар ин натавонистам хондани худро идома диҳам. падарам кор намекарданд. аз замоне ки худро ёд дорам ҳамеша модарам кор мекард. ҳамеша заҳмати зиндагиро мисли мард ӯ ба танҳоӣ бардӯш мегирифт. падарам мову модарамро ранҷу азоб медоду мезад. ва ҳамин буд ки аз хурдӣ аз ин гуна мардҳо аллакай дилам сард шуда буд. ва ҳамеша ба модарам мегуфтам ман агар шавҳар кунам ва ин гуна мард бошад ҳеҷ гоҳ ба ин беадолатиҳо иҷозат намедиҳам. бехабар аз имрӯзи худам. орзу доштам ки бихонам, соҳиби илм шавам, аммо натавонистам ин орзуямро амалӣ кунам. ба модарам кӯмак мекардам ва баъди 17 солагӣ мустақил кори худро оғоз кардам. хулас дар зиндагӣ ман ҳамеша ранҷро дидаму орзуи рӯзҳои хубро доштам. аммо садафсӯс ки инаш ҳам дар баробари дигарҳояш амалӣ нашуд. бора биёед гуфта ба хона омадем. тасодуфро бинед ки он кор накард ва бо шӯхӣ миёнӣ ҳам барояш навистам. ҳамин сабаби шиносои мо шуд. хулас бо ҳамин баҳона оҳиста оҳиста мо бо ҳам шинос шуда суҳбатро шурӯъ кардем. ҳамдигарро 1 ё 2 бор дида будему халос. баъди як муддат мо бо ҳам ҷанҷол шуда ҷудо шудем. аз байни 1 моҳ гузашт. 3 январи соли 2021 буд ки ногаҳ як шумораи бегона бароям занг зад. бардошта бинам ҳамон ҷавон, яъне Қосим аст. вақте пурсидам ки чаро занг задӣ, гуфт пазмонат шудам. фаҳмидам ки ту духтари хубӣ, ман ҳам хуб мешавам, иваз мешавам. мо муносибати ҷиддӣ мекунем. хулас ваъдаҳои дурӯғам доду мани сода бошад бовараш кардам. чӯ аллакай ман ӯро дӯст дошта будам. мо то имрӯз ҳарф мезанем, аммо ӯ тамоман дигар инсон шудааст. ба зангҳоям ҷавоб намедодагӣ гаштаву ҷангу ҷанҷолҳояш бештар шудааст. як рӯз бароям хостгор омад. вақте ки гуфтамаш маро банд кун ки ба шавҳар медиҳанд, гуфт ман ҳанӯз бародар дорам, мушкиле дорам ва оиладор шуданӣ нестам. мақсади ман аз аввал бо ту фақат як суҳбат кардан буду халос, метавонӣ шавҳар кунӣ. дунё. баъди ин ҳарфаш тамоман дилам
از محبت دنیا ماند. وقتی با تمامی حسیت دوستش می‌داری و باورش می‌کنی، اما میونی راحت می‌کند. خیلی سخت است. وقتی فریبت می‌کند، وقتی استفاده‌ات می‌برد. برای یک مرد پسترین عمل همین است که یکی را دروغ گویی و میونی راه کنی. حتی دوست خودش برایم گفت که به امیدش نباش، او تو رو نمیخواهد. من دختری بودم که خودم راحت زندگی رو ندیدم. قلبم خوشی و شادی رو ندید و باز رها کردن او مرا بیشتر خسته و ناامید کرد. من از این گونه مردها زمانی نفرت داشتم و نفرتهایم بیشتر شدند. مردی که قبول کردم، ولی برای یک نوع مرد گفتن این همه حرف و صرف کردن این همه وقت نمی ارزد. ولی خواستم بداند که او نام خود را به بدی در قلبم باقی گذاشت و رفت. شاید خوشبختی من در پیش است، اما باور دارم که با این فریب‌های کرده‌اش او هرگز خوشبختی را نمی بیند. خوش بمان ای عشق نوپیدا.